бисёр одамон дар коммент навиштанд ки кадом телефонҳо барои бозӣ хуб аст. ман барои шумо топ 3 телефони боқувват барои бозӣ дар соли 2025ро пешниҳод мекунам. агар шумо шавқманди бозиҳои телефонӣ ҳастед, видеоро то охир тамошо кунед. рафтем. телефони якум Asus ROG Phone 8 Pro. ин телефон махсус барои бозӣ сохта шудааст. чипи Snapdragon 8 Gen 3 дорад. хеле қавист. экранаш 145 Гц аст. бозӣ бениҳоят равон меравад. то 24 ГБ RAM дорад ки барои ҳама бозиҳои вазнин кифоя аст. аз ҳама шавқовараш дар паҳлӯяш триггер ҳаст, мисли жостик. камбудиаш бошад телефон камтар вазнин аст ва нархаш ҳам қимматтар. телефони дуюм Redmi Magic Nu Pro Plus. ин телефон низ барои бозӣ сохта шудааст, вале нархи арзон дорад. чипаш ҳамон Snapdragon 8 Gen 3 аст. дар дарунаш вентилятор дорад. телефон ҳангоми бозӣ гарм намешавад. батареяи калони 6500 мегаампер дорад. як рӯз бозӣ мекунед. камбудии ин телефон камерааш қавӣ нест, вале барои бозӣ беҳтарин аст. телефони сеюм iPhone 15 Pro Max. ин беҳтарин телефон барои бозӣ дар системаи iOS мебошад. чипи A17 Pro дорад аз ширкати Apple. метавонад бозиҳои калонӣ мисли Resident Evil бозӣ кунад. экрани равон ва хеле зебо дорад. камбудиаш ин телефон зуд гарм мешавад ва нархаш ҳам қимматтар аст. хулоса, агар қуввати баланд ва имкониятҳои зиёд хоҳед, ROG Phone 8 Pro ин барои шумост. агар телефон барои бозӣ бо нархи дастрас мехоҳед, Redmi Nu Pro-ро беҳтарин тавсия медиҳем. кадоме аз ин телефонҳо ба шумо писанд омад ва боз чӣ гуна телефонҳоро мехоҳед абзор кунем, дар коммент нависед ва ҳатман ба канали мо обуна шавед.